من до 102 тапак сделала. Замира, بیا بین کلین همسایه چخیل تپک میکند. 1 ساعتی را تا обеда تپک میکنی. ویا بین در 2 ساعت 102 تپک сделала. 100 بار گفتم که خولا نگو. میبخشی منو؟ من با خولا مونم خولا در خونه. و من خانوم یا اپاجونی من گفتم مراجعت کن. از زمین نیست من قریب خودکشی میکردم. اشکی چشمانتون ریخت. اشکم چی از همه جا میخواد عرق خودتا کرده است. تمام بدن من لرزه گرفته است. تپک کرده استوده است. پلانی 1 ماه را بود میکند. کلینی بیچاره تا نکشی تپک کند گفته. گوش کن محپایکار چه من فکر کرسودیم. میگم همین بس کنم همین تئاتر و کینو و دوم کینو چوتا همه چیز بدم زده است نمیخوام. هر کاکلی زرد همسر دارد در خانه عشق دلبر دارد وای سبز بهار. من از این خانه میروم. گوش کن منم روی رفتن گیر 4 طرفت قبله میدونی تو از کوچه آوردیم نه گپ زده میتونستی نه لباس پوشیده میتونستی یک بدبوی سسقسکی گپ زدم. همین فیلم انا صحنه های محرمانه سکس انا و صحنه های سکسی مثلا و سیگار کشی ندارد. یا тебе люблю. Я тебе доруҳои алҳадая ба намуди капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад пешниҳод менамоям ки барои нест кардани кирп ва баровардани ришу мӯи сар агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед ки фарбеҳ шавед пас аз доруҳои бца протеин ва генерҳои софсавдо истифода баред. доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. доставка ба ҳамаи шаҳрҳои русия санкт петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. аз номи канали меҳроб про нависонед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. бо арзи салом ва эҳтироми хос ҳузури якояки шумо тамошобинони азиз, инак боз дида ба дидор расид. барномаи рӯбарӯ бо шумо ҳастам ман рустам азимӣ. дар меҳмонии мо қарор дорам яке аз хонумҳои бисёр ҳам зебо, корманди фаъоли театрӣ ба номи Владимир Майковский Зульфия Содиқова. муаллимаи азиз, пеш аз ҳама шуморо хушомадед мегӯям ба барнома ки вақти қимати хешро дариқ надошта сухани моро илтимоси моро рад накарда ба барномаи мо меҳмон шудед. ташаккур. барномаи мо аз шартҳо иборат аст ва аз саволҳо. саволҳои мо ҳамагӣ дар лифофа ҳастанд ва яктоашро шумо мегиред мехонед, яктоашро ман мехонам ва агар саволе ки шуморо нороҳат мекунад ва ба иззати нафси шумо мерасад, шумо ҳақ доред ки тариқи оташгирён кунад онро сӯзонда хокистар кунед. агар саволҳо писанд меоянд ва мехоҳед ки онро посух гӯед, марҳамат ба чашми тамошобини мо тариқи экран нигоҳ мекунеду посух мегӯед. розӣ ҳастед? майлаш ҳам ба ҳама ҳамин саволҳо бояд ҷавоб диҳем. посух мегӯед. омодаe? пас интихоби аввалин лифофа аз ҷониби шумо мешавад. марҳамат. так агар бардор ба мухпайкар ёрова занг занед ва гӯед ки дугонаҷон ман аз паго санъату театрро баҳс мекунам, зани хонашин мешавам, тамоми орзуҳоямро дар худ мекушам, фарзандо калон шуда истодаам, худат фаҳм дугона, чӣ маслиҳат медиҳӣ? биёед бибинем кани дугонаи наздик ҳамкасби Зульфия дар ин борбат чӣ мегӯям? мешунавем? так микрофонро баланд мемонед? агар бардорам он кас бисёр оё бисёр эксперимент гузарондаги ҳастанд дар барномаи мо. оё шояд сарфанд наравам, лекин як бор худашонро санҷем. ассалом мухпайкар чӣ хети ҷонам? ҳама наст тинҷ? гӯш кун мухпайкар чӣ ман фикр карсодиам. мегӯм ҳамин баҳс кунам ҳамин театру кинову дом кино чӯта ҳама чиза бадам задааст намехоҳам. мегӯм равам хона шинамам пушти ҳамун набераву чаберам шаваму дигар ҳамин ягон чӣ намехоҳам. дом киношам дига намехоҳам, театрам намехоҳам, ягон чӣ. куҷо ба вохӯрем? хай яку
моҳпайкар инӯ не знаю дилам чӣ ё намедонам ту чӣ маслиҳат метӣ чӣ кор кунам гапомоно як ба як шинем гап занем майлаш гӯш кунам шадози ман баъд аз 1 соат ту чӣ кор карсудӣ корат ҳастми корота буд кардӣ майлаш ҳозир ман баъд аз 3 дақиқа ба шумо занг мезанам майлаш хоб ҷонам хоб раҳмат аҳсан ин буд яке аз шартҳои барномаи мо ки зульфия тавонистанд ба моҳпайкар занг зананд ва посухи он касро гиранд албатта дар ҷавоб моҳпайкар маслиҳатро аз наздик даъват карданд ки биё суҳбат мекунем ва ин ба фикр мекунам ки апаи моҳпайкар чизе сарфам нарафт не беҳтарин барои ҳамун чанд борам гуфт ки биё вохӯрем аз наздик ҳамсуҳбат шавем фаҳмем ки чӣ проблема дорӣ ту ҳатман ки вохӯрдед саломи моро расонед ва гӯед ки як пранке буд ки мо тавонистем ки шуморо дар барнома санҷем тамошобини азиз навбати ман аст ва лифофаро ман мегирам ва мебинем ки дар ин ҷо чӣ навишта шудааст хато накунам муддати 10 сол аст ки фаъолият мебаред хато кардед хато кардам чаро ба синамо дер баргаштед магар шавҳар карда рӯи орзуҳои наҷиби хеш ва нақшҳои кории худ хати батлон кашида будед не ва чаро аз назари мардум як муддат дур будед ки мо 18 кас хатм кардем омадем ман ягон лаҳза театрро тарк накардам вале буд муддате ки масалан соли 1991 ман шавҳар кардам ва соҳиби фарзанд мешудам ва аз рӯи қонун ва аз рӯи конститутсияи тоҷикистон ҳар зане ки кӯдак таваллуд мекунад ҳақ дорад ки то 3 сол дар хона шинанд вақте ки ман якум фарзандамро таваллуд кардам 3 сол нагузашта дуюмашро таваллуд кардам ва шуд муддате ки омода камака кор мекардам ва боз ҳам мебаромадам хайр хуб ин зиндагӣ аст дигар яъне ки шумо не ҳама лаҳзаи худро дар театр ҳама лаҳза ман дар театр будам он вақт ман мехоҳам як чиз гӯям он вақто кино ҳам набуд ҳеҷ кас аз пушти кино ҳам набуду аз пушти театр ҳам набуд вале театрҳо қариб ҳамаи театрҳои тоҷикистон қариб ҳамаи театрҳои душанбе кор мекарданд намоишҳо кам буданд мисол соати комендантӣ буд то фалон соат метонистем монем вале театрҳо фаъолият мекарданд намоишҳо мерафтанд кам буданд вале мерафтанд қадри имкон мисол ҳамун хеле мерафт ки ба масалан ҷони тамошобин ё ҳунарманд хатаре набошад мо медонем ки дар он шабу рӯз дар кӯчаҳои душанбе умуман дар саросари тоҷикистон ҳама бо тарсу ларз роҳ мегаштанд бале барои ҳамун биёед ҳамин чизоя хотиррасон накунем ташаккури зиёд интихоби лифофаи дигар марҳамат аз ҷониби шумо мешавад биёед бибинем боз чӣ навишта шуд ин чӣ қадар дурмадарост албатта ин 2 савол дорад ва фикр мекунам ки бояд не инҷа ким кадом як мана аввалаш дар ин ҷо монологро хуб медонед ман дар нақши домоди хубу шумо дар нақши хушномани бой ва хеле бад бошед майлаш хуб ман аслан шумо дар хона ман ҳеҷ вақт боя бозӣ накардам ҳамин занҳои боя фақат ҳамин нақши зани бою ба моҳпайкари ёру ва меғалтаду дар куҷо як камбағалу бояд тапак кунад ба ман меғалтад ман ба коргардоно мегӯям ки дар оянда агар вақти даъват мекунед камака ки ту ӯй кунед ана ин хушбахтии шумо аст ки шумо мақсад дар барномаи мо нақши зани бойро мебозед хуб шурӯъ мекунем майлаш ман кам ба ин нигоҳ мекунам ман ҳам нигоҳ мекунам хуб бошад рафтем холаҷон 100 бор гуфтам ки хола нагӯ мебахшӣ мана ман ба хола монанд хола дар хона ба ман хонум ё апаҷони ман гуфтам муроҷиат кун амаҷон ман дар фикри чӣ ҳастаму ин кас бошон дар фикри чӣ ман имрӯз ба як дархост назди шумо омадам мефаҳмам чӣ хел дархост то ҳамин 5 сол боз фақат аз ман дархост талаб мекунӣ шӯхӣ ба шӯхӣ ман дар хонаи шумо 5 сол боз хизмат мекунам ҳамин хел гуфтӣ ки ғуломи ман бошӣ хизмат мекунӣ барои шиками худат хизмат мекунӣ нони бепул дар ягон ҷо нест
چی تنها و معلوماتی که شما و دخترتون در حق من کردید من راضی هستم که شما رو بخشم ولی چی یک بار دیگه تکرار کن از این پس من در خانه شما زندگی نمیکنم دیگر من اون توی مرادی به بال و پر و به متکان نیستم که به هر یک گپ‌های سخت شما سر فرو بیارم من از این خانه میروم گوش کن مانا روی رفتن گیر 4 طرف قبله میدونی تو از کوچه آوردی نه گپ زده میتونستی نه لباس پوشیده میتونستی یک بدبوی سسقس که توی خونه ما آوردم توی جا کردم صاحب لباس شدی صاحب ماشین شدی صاحب زن شدی صاحب فرزند شدی صاحب مغازین شدی میبخشی من با تو زبان آدم یک کلاج دراز من با شرط میمونی گوش کن خیس روی رفتن گیر رو همین گوش کن من همین سر باشد تا قیاف میشود حاضر تو برین داماد من همین دوشنبه پور غلطیده خور افتاد خدا میگوین که یک خانه نغز با بیان و همین خدمت کنن و سری وظیفه مونم باشم فهمیدی اگر تو بچه بناموس میبودی خونی من با اومده 5 سال نمی ایستادی همین یک مو 2 مو ایستادی ناموس میکردی میبرومدی کار میکردی و این خطای من بود که من خانه داماد شدم از این سو شما ما رو میخورید از اون سو دخترتون من خوشبخت‌ترین شخصم که امروز خانه و داری شما برین زنهایی که در این خانه قیمتی پول رو از آدم و آدمگری بالا میدونید خلاص شده میروم من رفتم رفتید روید حاضر اپولوتون اپشتتون با یک پیاله آب میریزم که منم خلقده گشته نبیوید تشکر زیاد و این بود یک صحنه بود که در نقش زنی ثروتمند مهارتی بلندی خود رو سنجیده هم من و البته هم معلمه از دوده این شرط برآمدن و انتخابی دیگر لیفافه رو من میگیرم و میبینیم که عجایبه همون سوالای من ایده که کتوکک باشد از اون شما من همین قدر سوال باشد از اون من این البته از است و آسان به من میافتد بیاید پارچه از فیلم گویم نگویم رو که مهارت بالای زنهای دیهات رو نشان داده تماشاگران ما رو خرسند نموده بودید میتوانید یک پارچه از همون با یاد بیارید همسایه ها چی میگوین؟ همسایه ها چی گوید گفتن گرفت فهمیدی می؟ من گبی حرق کوچکی بگویش نمیکنم همسایه ها چی میگوید؟ زنش زده شده است میگوید باز بدبختی ها این چی روزی شما؟ وی ساده این شما رو خدای همه کاره میگویند مهارت آوازخوانی دارید یا صدای گوشخراش که دل بحضور کننده دارید میسنجیم البته او سوال یکم شما رو همه خدای همه کاره میگویند یعنی چی؟ من شما فهمانم یعنی که شما خلای همکاره با اون خاطر گفته یعنی که شما هم در صنعت در کدام کاری که ما شما سپارشتیم از اودش میبرید چگونه که در رولی زنی ثروتمند برآمدید شما میتونید که صنعت آوازخوانی رو با تماشاگران ما نشان دهید میتوانید اون سرود کنید یا که رنگی صدای من صدایتون خیلی هم گوشخراش و دل بحضور کننده است نه من نمیدونم که دل بحضور کننده هست یا نیست شاید تو این درجه نباشد ولی من مهارت آوازخوانی ندارم که راستش یک مرتبه نمیتوانید چند مصرع از سرودی اون سراینده کنید دل خوب سراینده وای انار بیا با بالینم شبنم گلی نور بیا با بالینم وای انار بیا با بالینم شبنم گلی نور بیا با بالینم هر کاکلی زرد همسر دارد در خانه عشق دلبر دارد وای سبز بهار بیا با بالینم شبنم گلی نور بیا با بالینم وای سبز بهار بیا با بالینم شبنم گلی نور بیا با بالینم شاید همین قدرتونم از این زیاد نه فکر میکنید که تماشاگران ما با پسند اومد نه فکر میکنم نه اومد البته که من با پسند اومد تماشاگران من بس کجا پسند میآید برای همون میدونید اینجا قیچی میکنیم تشکر زیاد این یک حضر بود و بیاید لیفافه دیگر رو من میگیرم در فیلم عروسی زمانوی دو چهره بسیار هم تماشاباب زولفیه و محپیکر نموی فیلم را جالبتر و زیباتر گردانیدند یکان جایی پوشیده نیست بدون شما فکر میکنم که فیلم معنایش رو گم میکرد شما نیز مثل محپیکر از کارگردان فیلم عروسی زمانوی رنجیده اید یا شما را خوب راضی کرد و خصومت نسبتش ندارید
тапа карда истодааст. плани як моҳара буд мекунад. Келини бечората накуши тапа кунад гуфта. чун дар барномаи пешин муаллима бисёр гуфта ман аз ин қисса дарак дорам, барое ки бо моҳпайкар ҳам суҳбат шуда будам ва бо набиҷонам ҳам суҳбат шудам. яъне муносибати шумо чӣ гуна аст? ман ростӣ хеле муассир шудам аз он ки ва ё хеле дӯсти хуб буданд ва моҳпайкар хеле ба ӯ кӯмак карда буд, ёрдам карда буд бигем, ва мобайни онҳо як норозигӣ, як гапу чап гӯем шуд. лекин бо ман хеле рафтор накард. ман намедонам, ман то охир шояд ки надонам ки чӣ шудагӣ ва ман ҳамин қадараша мехоҳам гӯям ки ман бо набиҷон суҳбат кардам ва гуфт ки ман кори хато кардам. манам имрӯз ба камера мегӯям ки наби гуфт ки ман кори хато кардам, ман бояд муаллимая намеранҷондам ва ман ҳатман як коре мекунам ки аз дилашон меброрам. ман гуфтам хоб бошад, мо даст додему, ман аз паси кори худ рафтам. яъне рӯзҳои наздик онҳо метавонанд ман фикр мекунам ки дӯстиашон идома ёбад. ман фикр мекунам ки ҳамаш хуб мешавад, барое ки набиҷон хеле бачаи хуб аст, хеле бачаи баодоб аст, хеле батоқат аст. моҳпайкарам дар дилаш ин хеле зане нест ки кинаву адоват кина гираду як сол ду сол қаҳрӣ шавад. хай шуд рӯи рост ҳамин гапаша дар рӯяш гуфт. хай ин беҳтар аст ки аз пушти ҳамдигар гап занам. ин беҳтар аст. тамошобинони азиз, биёд лифофаро ман мегирам ва боз мебинем ки чӣ саволе омадааст. ба наздикӣ шумо як хушхабаре шунидед ки дар куртаамон нағунҷидем. ин шумо нағунҷидем. гӯё шуморо дар як филм ба ҳайси актрисаи ба маҳорат даъват карданду ҳатто хонаҳои ба дабдаба ва бӯстонсарои мошинҳои қиматбаҳо доданд ки тариқи тарки тоҷикистон намуда дар хориҷа ҳунари хешро сайқал диҳед. рост аст? не, ин дурӯғ аст ин гап. чун мо фаҳмида будем ки шумо ба наздикӣ аз хориҷи кишвар омадед. не, ман омадам аз хориҷи кишвар, вале ҳеҷ кас ба ман дар он ҷо хонаю мошину ин чизоя нахаридааст ва нагуфтааст ки ту инҷа бояд зиндагӣ кунӣ, ту ҳаррӯза кор дорӣ, проект дорӣ ва бояд банд бошиву зиндагӣ кунӣ. ин гап дурӯғ аст. ин овозаҳоми? албатта овоза. овозаҳои хуб лекин. ана ҳамон чизе ки буд шумо танҳо худатон метавонед. ман ёд надорам. ҳама ҷоба шрифтата. шояд оташ мезанед, шояд посух додан намехоҳед. не, ман медонед, шумо филми хуба гирифтед, марде ки бо барф меояд. ин филми муҳсин махмалбоф аст. муҳсин махмалбоф яке аз коргардонҳои номии дунё. намедонам чанд сол пеш вай даромад ба 10 коргардони беҳтарини дунё. Я тебе люблю. Я тебе. аҷоиб шуда буд ва хеле тез. ман гуфтам ки дар назди шумо ки аст? оғои муҳсин махмалбоф гуфт ки дар наздам аловиддин аст. дар бисёр филмҳое ки махмалбоф дар тоҷикистон сабт кардааст, аловиддин абдуллоев ба ӯ кӯмак мекард. ба ҳадди он кас мефаҳмида, на? аловиддин ҳама чиза мефаҳмад. намедонам бо хитоӣ ҳам дар кор бошад вай гап мезанад. гуфтам аловиддинҷон, ҳамин мефаҳмам ки дар бораи филму дар бораи сценариёу чиҳо гап мезананд, вале то охир намефаҳмам. баъд гуфт ки оғои муҳсин махмалбоф ба яке нақшҳои асосии театр даъват мекунад ва мехоҳад ки ҳозир биёд хонад ва қати ту ҳамсӯҳбат шавад ва як дусе сурат гирад ва ту бозӣ кунӣ. ман гуфтам чӣ хел? бе кастинг, бе ягон чиз? гуфт бе кастинг. дар ҳамун хонаи синамо театр дидааст, ҳамунҷа фақат аз пуштад мушоҳида кардааст ва гуфтааст ки ман ҳамин хонум зульфияя мехоҳам вай кунам. мегӯд вай ба филм даъват кунам ва ҳол мегӯд ки алон ҳозир ту бояд дар ҳамин телефон, дар гӯши телефон бигӯӣ ки ту бозӣ мекунӣ дар ин
филми Махмалбоф ё не? ман сценария нахондам. Пеш аз ин буд филм «Секс ва фалсафа» бо Далер Назаров, бо Малоҳат Абдуллоева. камтар ҷанҷоло будан сари ин чиз ки мардум масалан хестан гуфтан ки чихел як зани тоҷик 4 маъшуқ якбора доштаасту фалон фалон. аммо филм дар бораи дигар чиз буд. хай мардуми мо ҳамин хел фаҳмидан ин яке аз линияҳоро. ман гуфтам ҳамин хел дилам туп кард содааст. вақт телефончиҳои қадарӣ будан. ҳамин хел дастам ба худо чӣ гӯям. аловидинҷон ман фақат як савол дорам. амин ба оғои Махмалбоф гап зан. ҳамин филм ана саҳнаҳои маҳрамона секс ана ва саҳнаҳои сексӣ масалан ва сигоркашӣ надорад? баъд гуфт ки не. пурсид баъд вай гуфт ки не Зульфия, ин хеле саҳно надорад. ана ҳамин ду чиз набошад ман бозӣ мекунам. ман ҳамин зани бадахлоқа бозӣ намекунам. вай гуфт ки не, ин хеле чизо нест. набошад гуфтам биёед ман контракта имзо мекунам. ҳамин тариқ ман ба ин филм ворид шудам. ва нақши хуб ҳам бозидед. ва нақша бозидам ва дар охир филма тамошо кардам дар кор. албатта. ва дар охир хеле фикр кунем дар як муҳите буд ки унҷа бисёр одамҳои бадахлоқ ҷамъ мешуданд. ва тамошобинони азиз, ман боварӣ дорам ки шумо марде бо барф меоядро аз ютуб канал тамошо мекунед ва хулосаи худро мебароред. бале. ҳеҷ вақт фаромӯш намекунам. ҳамун шабу рӯз намедонам шумо дарак доред ё надоред. ман хеле дӯст дорам китобхониро. як китоб ба дастам ғалтид бо ҳамунам китоб не варақҳои чопӣ. ман ба завқ мебуроям ҳамунам як дақиқа холӣ меомам мерам он китоб мехонам. ҳамин хел аҷоиб китоб мехонам. баъд як саҳнаи ман шуд биромадаму матнома гум кардам. баъд ҳамин хел дар зал донишҷӯёи институти санъат иштагӣ будам. барзуам аки барзу нигоҳ накард ки то ин вақт чанд намоиш бо ман мондаасту бозӣ кардам. мо дар театри русия аллакайқатиш ҳамроҳаш кор мекардем. баъд гашту гуфт Зульфия, гуфт ту шарм намекунӣ? ту ба репетитсия тайёр наомадӣ. ин чӣ гуфт? ин матни ту, ин саҳнаи ту ҳамагӣ 2-3 дақиқа бояд гузарад. матнат тайёр нест. ҷавоб ту аз репетитсия рав матната зиёд кун баъд биё. навар мекунед дар толор қариб як 50 та донишҷӯ шиштагӣ буд. ман сурх шудам. заминака фикр доред? замину сунисад ман қариб худкушӣ мекардам. ашки чашмонатон рехт? ашкам чи аз ҳама ҷо ҳамин хел арақ хӯта кардааст. тамоми баданам ларза гирифтааст. ҳамин хел не ки ягон гап нагуфтам. гунаҳгор будам. аслан ман гапгардония дӯст надорам ба коргардону. ҳамин хел биромадам. бовар мекунӣ сурх шудам, зард шудам, кабуд шудам. баъд гуфтам ки ман ҳамиша ба худаш ман тамоми пьесая зиёд мекунам. ҳамин хел биромадам шиштаму фақат текста зиёд кардам. ҳамин камтар як ором шудам. не ки бо текста як тараф мондам бо китобама 2 варақ гуфтам. ҳамин 2 варақа каша хонам бо мерам текстама зиёд мекунам. як муҳити аҷиб буд. ҳама дар театри ҷавонон вақти ворид мешудед тушаш як боғча дорад ку. он вақт боғчааш ҳамин хел сояаш хуб буд. баъд медидӣ ки ҳама бо матношона зиёд мекардам. зиёд биёд лифофаи дигарро шумо мебиред. саволҳо кам монда истодам ва биёед тамошобини азиз мешунавем посухи муаллимаро. чашм нарасад ва ин якумин саволе буд ки аз ҷониби муаллимаи мо сухта хокистар. мо касеро маҷбур намесозем ки дар рафти барномаамон ба ҳар чизе ки мо навиштаем посух гӯяд ва ин савол нороҳат кард ё ки ба иззати нафси муаллима мерасад. албатта сухта хокистар шуд ба ҷози худашон. дигар касе намедонад ки чӣ буд. тамошобини азиз, саволҳо ками дигар монданд ва биёед мебинем чӣ навишта шудааст. бо Орифӣ бозӣ карда будам. пешниҳод кард ва санача навишт овард. чанд каса муроҷиат кард. ман номҳои ҳунармандое намегирам. хеле занҳои қавию номдори тоҷик. баъд гуфт ки Зульфия намехоҳам ина бозӣ кардам. баъд хондаму хай баъд мо ҳамроҳ бозӣ кардем. саначае ки ту зан мегирӣ сатил мепӯшонам ку. бале ба сари як мард. ба сари Орифӣ намуна ба сараш ҳамун сатила мепӯшонам.
ана ҳамун саҳнача сабаб шуд ки шуморо дар деҳа ҳама бад бинанд ё ки дар кӯчаҳои шаҳр. не ҳамун саҳнача ман ҳамун саҳнача бозӣ кардам, оно нишон додам. Фақат ба телевизиони Сафина дархост меомад ки бисёр вақт ки ҳамин саҳна нишон дода шавад. Саҳарам нишон медоданд, шабам нишон доданд. бовар мекунед ҳамин хел шӯҳрат пайдо кардам. ҳатто вокуниш ҳам шуд байни мардҳо. ҳа шумо аз куҷо медонед? албатта ман тамошокардагиам. ҳатто ҳамин хелам шуд ки занҳо мана ҳамин қадар дӯст доштанд. вақте кӯча мегузаштам мегуфтанд апа молодец, хубш кардӣ, мо ҳам мерем шавҳаромон ҳамин хел мекунем. ва ҳатто як рӯз як мард ҳамин хел омад гуфт ки ҳамун занака худат бозӣ кардӣ? ҳамин хел ман нигоҳ кардам ки вай ҳамин хел агрессия дорад. ман гуфтам не чӣ буд? хуб қилиқ нишон додӣ занакҳои мода. ман гуфтам ман набудам, вай апаи ман буд, вай актриса. маршрутка ҳамин лаҳза омадам, шу маршрутка ба шиштаму рафтам. агар мемондам вай тайёр буд ки ба фикрам як моҷаро дар хонаш буд ва тайёр буд ки ба фикрам сари маро. ва ин намоиш хело ҳам тамошобоб аст ва шумо метавонед ки инро аз ютуб канал ё ки телевизионҳо хоҳиш кард тамошо кунед. тамошобинони азиз, ин буд барномаи рӯбарӯ бо яке аз чеҳраҳои муваффақи санъату фарҳанги театру синамои тоҷик, зульфия бону содиқова. таманниёти муаллимаро мешунавем ва ҳамин барномаро анҷом медиҳем. ташаккури зиёд ки ба ин барноматон даъват кардед. тӯли чанд моҳ мо гуфтушунид доштем, вале ки ман пеш аз сафари ман ба Полша шумо занг зада будед ва гуфтам ки биём ҳатман во мехӯрем ва имрӯз мо во хӯрдем. ба шумо муваффақият. ташаккури зиёд. сарбаланд бошед, хонаобод бошед, муваффақ бошед ва кӯшиш кунед ки барномаҳои хуб кунед ва кӯшиш кунед ки дар бораи гузаштаи кинои тоҷик ва театрро ба ёд биёред. танбалӣ накунед, архив кобед, аз архив маводҳоро пайдо кунеду он одамо шояд набошанд вале рӯҳи онҳо шод мешавад. ин кора кунед Рустамҷон. ва ба гурӯҳи эҷодии шумо, ба операторҳое ки имрӯз дар пушти ин камеро ҳастанд ва кори аслиро инҳо мекунанд, ба шумо муваффақият ва барори кор ва саломат бошед ва умри дароз бинед. ба шумо низ ташаккур. хайр. ташаккур. хайр.